Ассалому алайкум, бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳама касаи созии хубе, иншолло раҳмат ки барои дастгиритон мо 5000 нафар шидем. Иншолло ки дар оянда бо дастгириҳои шумо ба қуллаҳои баланд, яъне ба 10, 20, 40, 50, 100 ҳазор подписчик иншолло мерасем. ҳатман шумо дастгирӣ кунед ва 5000 нафар одами подписчики мо ин ҳозир сураташ, номи аккаунташ дар рӯи экрани шумо. Ина бародар ҳамин нафар 5000 одам буд дар канали мо. Вай чӣ буда аккаунти канали Акбарали Шукуров. Ин ҳозир ссилкаи каналашам мемонам, бидоред ҳамиам подписат кунед, номи канали ман салом расонед. Иншолло ки бо дастгирии якдигар ба ҷоҳое ки дар кора мерасем.